ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз суҳбати телефонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон муҳтарам Шаҳбоз Шариф доир гардид. дар оғози суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвазири Покистон мубодилаи табрикотро ба муносибати фарорасии иди мубораки фитр анҷом доданд. дар ин зимн пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муҳтарам Шаҳбоз Шариф таманниёти сиҳатмандӣ ва комёбиҳои навинро иброз намуда ба тамоми мардуми дӯсти Покистон сулҳу суботи пойдор ва пешрафту шукуфоӣ орзу намуданд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунабаи Тоҷикистону Покистонро мавриди баррасӣ қарор доданд. президенти Тоҷикистон ва сарвазири Покистон бо изҳори қаноатмандӣ аз раванди афзоишёбандаи рушд ва тавсияи робитаҳои ду кишвар ёдовар шуданд. ҷонибҳо аҳамияти идомаи муколамаи байнидавлатиро ҳамчун омили калидии пешбурди минбаъдаи шарикии ду кишвар таъкид карда, рӯзномаи мулоқотҳои сатҳи олӣ ва баланди дар пеш истодаро дар қолабҳои дуҷониба ва бисёрҷониба муҳокима карданд. ҳамчунин мубодилаи афкор атрофи масъалаҳои рӯзмарраи байналмилалӣ ва минтақавӣ сурат гирифт. оғози сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд. дар ҷараёни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз вохӯрии сеҷонибаи сарони давлатҳои Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон иштирок намуда бо вазъи зиндагии мардум ва рафти корҳои ободонию созандагӣ шинос мешаванд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз вохӯрии сеҷонибаи сарони давлатҳои Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатори иншооти муҳим ва мулоқоту суҳбат бо сокинон ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд, дигар шахсони расмӣ ва гурӯҳи ҷавонон бо самимияти беандоза ва рӯҳияи болида истиқбол гирифтанд. ассалому алайкум. меҳру муҳаббати самимонаи мо ба шумо, фарзона фарзанди замон. ассалом. садри азизи мардуми ободкор, пешвои раҳнамову дар қират овозадор. марҳабо бар Суғд марзи сабзу зиннат офарин, сарвари маҳбуби мо, арзандаи сад ифтихор. марҳабо бар сарзамини бӯи гулҳои баҳор, пешвои сарбаланди тоҷикони тоҷдор. хуш омадед ба Суғди Бостон. наврӯзатон муборак, пешвои муаззами миллат. خوش آمدید پیشوا بر سوقی باستانی، بر بوستانی خورم، بر گلشنی جوانی. پر نور شد گلستان، کشور بهیش گردی. نوروز جشن ملت، آرامی شد جهانی. خوشتنی شد آهنگم، خوش نوا سرودی ماست. جنت همه بینی شیوه درودی ماست. بس که دور استقلال عهد بهترین باشد، دولت جهانی در هستی وجودی ماست. شادمان گوی ما خوش آمدید پیشوا، شادمان گوی ما خوش آمدید پیشوا. شادی خود و کلام بهر خودومی پیشوا. وقت و خوشبختی و هر یک نسل انسان آمده.
داستانی خوش آمدی پیشوا بیستونومی مرد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دهات اوچی قلعه نوحیه باباجان غفوروف به خاطر سرسبزی و فراوان حاصلی در باغ اینتنسیوی فیلیال انستیتوت باغ و تاکپروری و سبزوادکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت نهالی درختان میوه دهنده شنانیده مردم ناحیه و عالمان و کارمندان ساحه کشاورزی را با وسعت بخشیدن عملهای سبز و خرمگردانی هدایت نمودند. باغ اینتنسیوی در جای باغات کهنه زردالو که با گذشت بیشتر از 30 سال از ثمر باز مانده بود بنیاد شده است. سفری کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ولایت سوخت از دهات اوچی قلعه نوحیه باباجان غفوروف آغاز گردید. در دهات اوچی قلعه سروری دولت به خاطر سرسبزی و فراوان حاصلی در باغ اینتنسیوی فیلیال انستیتوت باغ و تاکپروری و سبزوادکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت نهالی درختان میوه دهنده شنانیده مردم ناحیه و عالمان و کارمندان ساحه کشاورزی را با وسعت بخشیدن عملهای سبز و خرمگردانی هدایت نمودند. باغ اینتنسیوی در مجموع 20 گکتار را تشکیل داده اساساً در جای باغات کهنه زردالو که با گذشت بیشتر از 30 سال از ثمر باز مانده بود بنیاد کرده شد. از این نشان دهنده 10 گکتار را باغ سیب و گیلاس، 10 گکتار دیگر را باغ شفتالو تشکیل می‌دهد. در باغ نو با مقصد تامین سبزش نهالی درختان آبمانی خطرگی به راه مانده شده است. ضمن صحبت با عالمان و خوجگیداران و دیگر کارمندان ساحه کشاورزی تاکید گردید که هنگام بنیاد باغات به درستی انتخاب موضع برای پرورش نهال و زیاد نمودن مساحت باغات حاصلش به صادرات نگرانیده شده توجه بیشتر ظاهر کرده شود. طبق معلومات فیلیال دارای 564 گکتار زمین کشاورزی بوده، نزدیک 400 گکتار باغ و زیاده از 80 گکتار تاکزار محصول کاری چندین ساله عالمان این مؤسسه علمی می باشد. عالمان و کارمندان فیلیال انستیتوت باغ و تاکپروری و سبزوادکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت سال 2014 نیز در مساحت 4 گکتار باغ اینتنسیوی بنیاد کرده بودند. باقی مانده باغ و تاکزاری عنعنوی بوده جهتی در استحصالات تطبیق نمودن دستاوردهای علمی و تجربه پیشقدم نتیجه‌ها نظر رسند. بنا به تاکید عالمان باغ‌های اینتنسیوی نظر به باغ‌های عنعنوی از لحاظ اقتصادی بیشتر منفعت آور بوده در مملکت سال‌هاست که تجربه شده است و در ظرف 3-4 سال به حاصل می‌درآیند. نیال‌های اگر سه بگیریم اگر با ریجه طرحی شنانیدنی 5:2 یعنی 5 بین قطار 2 متر بین نیال‌ها شناخته شده است و در اینجا تا به وای رسیدن همین درختان بین قطار زمینی آن سمناک استفاده بوده می‌شود و در آنجا کشتی زراعت‌های اکساله البته گذرانده می‌شود. این باز درختان میوه دهنده گیلاس شفتالو عصبی در آینده با نمودی کاسه شکل خبر شکل دادن با ریجه 5:4 شناخته شده است که این هم باشد در یک هکتار 500 بیخ نیال را تشکیل می‌دهد. این باغ‌های اینتنسیوی خیلی که به همگان معلوم در دوام 2-3 سال علاقه به حاصل می‌دارد. باغ‌های عنعنوی باشند در دوام 6-7 سال به پورگی حاصل می‌دارند. در دوام همین 2-3 سالی که این به حاصل می‌دارد تا اون دوره‌ای که باغ‌های عنعنوی به حاصل می‌دارد این علاقه خراجات خود را روپوش کرده می‌تواند. زمینی байни қатори боғот низ самаранок оқилона истифода мегардад, яъне то давраи калон шудани ниҳоли дарахтон дар байни қатори он зироати гуногуни кишоварзӣ кишту парвариш карда мешавад. дар соли аввал олимони филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти Соғд дар байни қатори боғоти нави интенсивӣ дар масоҳати 6 гектар пиёз, 4 гектар сабзӣ ва зери плёнка 2 гектар полезӣ аз ҷумла тарбуз кишт намуданд. ҳамзамон дар масоҳати хурд барои таҷриба пиёзи анзур парвариш карда мешавад. барои гирифтани тухмии сабзӣ ва помидори серҳосил низ дар қитъаҳои алоҳида ин ду навъи зироат кишт карда шудааст. аз давраи кишт то ҷамъоварии ҳосил хусусиятҳои зироат пурра омӯхта мешавад. байни қатори ҳамин боғҳоро мо самаранок истифода бурда метавонем, яъне кишти зироатҳои полезӣ ва сабзавотро то ба анҷом расонидани
давраи ҳамин нашномои ҳамин дарахтҳои мевадиҳанда мо яъне 20-25 сол бошад мо ҳамин 20-25 сол ҳамин самаранок байни қатораш истифода бурда метавонем. олимони филиал дар самтҳои афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла боғдорию токпарварӣ, сабзаводкорӣ ва парвариши картошка фаъолияти илмию таҳқиқотиро тақвият мебахшанд. иттилоъ дода шуд ки то ин муддат филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти Суғд барои офаридани 8 навъи зардолу, 1 навъи сабзӣ ва 1 навъи ангур соҳиби 12 шаҳодатномаи муаллифӣ шудааст. ҳамзамон 2 навъи зардолу, 3 навъи ангур, 2 навъи пиёзи анзур ва 1 навъи пиёз ки аз ҷониби олимони филиал офарида шудааст мавриди омӯзиш қарор дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо зарфиятҳои аграрии ин мавзеъ ташаббуси масъулони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистонро оид ба барқарорсозии боғҳои кӯҳна муҳиму саривақтӣ маънидод карданд. мавриди зикр аст ки ҳамасола дар вилояти Суғд дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғу токзори нав бунёд ва бо иҷрои саривақтии тадбирҳои агротехникӣ ҳаҷми истеҳсоли мева зиёд карда мешавад. масоҳати боғот дар ҳама бахшҳои хоҷагидории вилоят зиёда аз 70 000 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин нишондиҳанда наздики 60 000 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. таваҷҷӯҳи хоҷагидорони вилоят барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ зиёд аст. дар вилояти Суғд аз масоҳати умумии боғҳои бунёдшуда қариб 1000 гектарро боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ташкил медиҳад. дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар маҳаллаи боғистони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи таҳсилоти томактабӣ Баҳорро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи боғистони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи таҳсилоти томактабии Баҳорро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои кӯдакистони Баҳор барои таълиму тарбияи 200 нафар пешбинӣ гардида аз ҷониби академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон бо харҷи 4,7 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. ин тадбири муҳим дар заминаи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ амалӣ гардид. кӯдакистони Баҳор дар маҳаллаи боғистони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нахустин муассисаи томактабӣ маҳсуб меёбад. иншоот аз 2 ошиёна иборат буда дорои ҳуҷраҳои алоҳидаи хоб, машғулиятгузаронӣ, ошхона ва нуқтаҳои тиббӣ мебошад. зимни шиносоӣ маълум гардид ки дар муассисаи таҳсилоти томактабии Баҳор дар 6 гурӯҳ имконияти мусоид барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё буда барои бозиву фароғат низ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سپارش داده بودند در هر محله که 100 عائله زندگی میکند کودکستان ساخته داده شود. امروز باعث خرسندی است که در جماعت دهات آچقلچه محله باغستان یک کودکستان زمانوی با همه شرایطهایش ساخته به استفاده داده شد. بنیاد کودکستان غمخواری راهبری دولت به نسل نورس است. ما مربیان کوشش به خرج میدیم که کودکان را در روحی میهن پرستی و تندرستی و خویشتنشناسی تربیت نماییم. дар муассисаи томактабӣ барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакони аз 2 то 7 сола тариқи озмон 30 нафар мураббия ва парастори бо таҷрибаю соҳибмаълумот ҷалб карда шуда таҳсил бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз шароиту имконоти мавҷудаи ҳуҷраҳои машғулиятгузаронии барҳаво, хобгоҳ ва толору ҳуҷраҳои корӣ ҷиҳати дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия намудани насли ояндасози кишвар дар шароити мусоид, беҳтар сохтани сатҳу сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, инкишофи зеҳнии кӯдакон, забондонӣ ва дигар самтҳои муҳиму мавриди таваҷҷӯҳ ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. воқеан дар маҳаллаи боғистон кӯдакистони замонавӣ вуҷуд надошт. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи боғистон кӯдакистони зебою замонавӣ ба истифода дода шуд ки ин боиси ифтихор ва сарфарозии ҳамаи сокинони ин маҳалла мебошад. шароити ба вуҷуд омада имконият медиҳад ки кӯдакон ҳамаҷониба дар ин кӯдакистон тарбият гиранд.
таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба таълиму тарбияи кӯдакону наврасон боис гардид ки дар тамоми гӯшаву канори мамлакат садҳо кӯдакистони нав сохта мавриди истифода қарор дода шавад. айни замон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 40 муассисаи таҳсилоти томактабӣ амал менамояд ва фарогирии кӯдакон ба ин зинаи таҳсилот бе назардошти марказҳои инкишофи кӯдак бештар аз 20%-ро ташкил медиҳад. мавриди зикр аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо маблағгузории ҳукумати мамлакат ва саҳмгузории соҳибкорон дар ноҳия 24 кӯдакистони наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ шароит ва имконияти таълиму тарбия беҳтар гардид. пас аз ифтитоҳи муассисаи таҳсилоти томактабӣ баҳор дар маҳаллаи Боғистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи истеҳсоли қубуру профилҳои металлии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғдметаллро мавриди истифода қарор доданд. корхона бо саҳми соҳибкорони Тоҷикистону Узбекистон бунёд шуда, баъди пурра ба истифода қарор гирифтан шумораи коргарон то 300 нафар расонида мешавад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғдметаллро оид ба истеҳсоли қубуру профилҳои металлӣ расман мавриди истифода қарор доданд. корхона бо саҳми соҳибкорони тоҷику ӯзбек Муллоҷон Мансуров ва Фаррух Фахриддинов бунёд карда шудааст. таъсиси корхонаи суғдметалл самараи таҳкими ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратии Тоҷикистону Ӯзбекистон мебошад, ки бо иродаи сарони ду кишвар дар асоси созишномаҳои байнидавлатӣ густариш меёбад. ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки корхонаи коркарди металл бо харҷи беш аз 500 миллион сомонӣ сармояҳои дохилию хориҷӣ бо бунёди иншооти истеҳсолию инфраструктури соҳа дар масоҳати 6.5 гектар бо вориду насби дастгоҳу таҷҳизоти муосири стандартҳои аврупоӣ таъсис дода шудааст. корхонае ки мо бунёд кардем дар асоси технологияи навтарин кор мекунад, технологияи аврупо мебошад. дар ин технология маҳсулот дар сурати баланд истеҳсол карда мешавад. дар 1 дақиқа 160 метр қубурҳо ва профилҳо истеҳсол мешавад. сифати маҳсулот баланд аст. мо нақша дорем ки дар оянда бо ду технологияи нав ворид карда насб мекунем. O'zbekiston, Tojikiston Respublikasi tadbirkorlarini ҳамкориҳои соҳибкорони Тоҷикистону Ӯзбекистон мустаҳкам мегардад. Суғдметалл чорумин корхона дар Тоҷикистон мебошад, ки мо якҷоя таъсис додаем. маҳсулоти корхона қубуру профилҳои металлӣ қаблан аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд ва маҳсулоти ивазкунандаи воридот буда ба давлатҳои ҳамсоя содирот карда мешавад. ҳаҷми истеҳсоли солонаи маҳсулот зиёд ва ин ба иқтисодиёт манфиат меоварад. do'stlik, qardoshlik, og'aynilik тавре аён гардид, дар корхонаи навтаъсиси суғдметалл истеҳсоли қубуру профилҳои металлӣ дар технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда шудааст. ҷараёни истеҳсолӣ аз буриши металл, коркард ва истеҳсоли қубуру профилҳо то банду басти маҳсулот дар маҷмӯи дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсоли ширкатҳои маъруфи давлатҳои Аврупо Фаспар, Otto Mels, Filtra, MTC, Termotu сурат мегирад. дар корхона 2 адад таҷҳизоти технологии истеҳсоли қубуру профилҳо Otto Mels насб гардидааст, ки дорои иқтидори калони истеҳсолӣ мебошад. дар ҳар яки ин хати технологӣ дар 1 дақиқа 160 метр қубуру профил истеҳсол мегардад ва иқтидори солонаи истеҳсоли 100 000 тонна маҳсулоти металлии сохтмонӣ мебошад. дар истеҳсолот ҷараёни кафшергарӣ, буриш бо санги алмосӣ, арракунӣ ва банду басти маҳсулот амалӣ мегардад. бо истифода аз таҷҳизоти муосири технология аз рӯи ҳаҷм ва андоза 50 намуди қубур ва профилҳои металлии мутобиқ ба сифату стандарт истеҳсол карда мешавад. тибқи нақшаҳои истеҳсолию тиҷоратӣ дар корхона дар оянда бо омӯзиши талаботи бозори дохилӣ ҳаҷму намуди қубуру профилҳои металлӣ зиёд карда мешавад. При поддержке нашего многоуважаемого президента Эмомалӣ Раҳмон и правительства Республики Таджикистан мы запустили на территории Бобоҷон-Ғафурского района современное производство трубных линий. Также мы поставили продольную линию резки для подготовки штрипсов для производства нашей трубной линии. На этом предприятии будут производиться различные размеры трубных изделий, также и
несколько видов и размеров профилей, которые будут использоваться в различных сферах строительства. Современность нашего производства заключается в том, что здесь присутствует очень много автоматики. Это дает нам преимущество в форме труб, при резке труб. Наша режущая оборудование, продольная линия работает при максимальной скорости 150 метров в минуту. Это значит, в год мы можем переработать и сделать штрипсы в объеме 100 тысяч тонн. Установлена автоматическая упаковочная система, которая будет сама принимать трубу и упаковывать в том размере, в какой мы захотим. Мы уверены, что наше производство будет перспективным для развития нашей страны, для развития нашего рынка. И будем производить трубы и профиля очень высокого качества. муассисону соҳибкорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғдметалл нақша доранд бо аз худкунии пурраи бозори дохилӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро зиёд намоянд ва шумораи коргоронро то ба 300 нафар мерасонанд. ҳамзамон корхона имкони содироти маҳсулотро ба хориҷи кишвар дорад. дар корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғдметалл барои фаъолияти ҳайати муҳандисию техникӣ ва коргарон бо бунёди биноҳои маъмурият, ошхона, нуқтаҳои санитарию гигиенӣ, истироҳатӣ, толори фитнес шароитҳои меъёрӣ фароҳам оварда шудааст. ман аз номи ҳамаи коргарон миннатдории худро ба пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем, ки ба мо чунин корхонаҳои бузургро бунёд карданд. ба соҳибкорамон раҳмат, ки чунин корхонаи калонро сохтанд. мо ҳаракат мекунем, ки маҳсулотро зиёд истеҳсол кунем, маҳсулотро босифат истеҳсол кунем. барои ин ҳамаи шароитҳо муҳайё аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни истеҳсоли маҳсулот, қубуру профилҳои металлӣ аз наздик шинос шуда, иқдоми соҳибкорони ватанию хориҷӣ ва мутахассисони ширкати суғдметаллро дар таъсиси ин корхонаи муосир, саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ, саноатикунонӣ бо сурати кишвар ва истиқболи арзанда аз ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шоиста арзёбӣ намуданд. сарвари давлат таъкид намуданд, ки тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар ва ташаббусҳои созандаи соҳибкорону сармоягузорон ба рушди соҳа замина мегузорад ва тамоми 5 соли охир ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатии кишвар аз 27 миллиард ба 53 миллиард сомонӣ расонда шуд, ки қариб 2 баробар зиёд мебошад. дар ин давра дар мамлакат беш аз 2040 корхонаи саноатӣ ва 74 000 ҷойи корӣ таъсис дода шуд. танҳо дар соли 2024 740 коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ бунёд гардида, дар ин бахш дар маҷмӯъ қариб 20 000 ҷойи корӣ ташкил карда шудааст. сурати миёнаи солонаи рушди соҳа дар ин давра дар сатҳи 15% таъмин гардид. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғдметалл бо технологияи пешрафта дар рушди соҳаи саноати кишвар саҳм мегузорад. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи истеҳсоли равғани ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зуҳалро мавриди баҳравардорӣ қарор дода бо шароити кории он шинос шуданд. дар ин корхона 40 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. гузориш дар ин хусус. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли равғани ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зуҳал оғоз бахшиданд. иншоот дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллии саноатикунонӣ бо сурати мамлакат бунёд гардида, иқтидори лоиҳавии он дар як шабонарӯз 40 тонна равғани растанӣ мебошад. дар корхона 40 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардид. раҳмат ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки соҳибкорони ватаниро дастгирӣ мекунанд ва мо одамҳои хонишин дар чунин корхонаҳои саноатӣ фаъолият мебарем ва сатҳи зиндагии худро беҳтар месозем. хатти истеҳсолӣ аз дегҳои бухорӣ, сехи равғантозакунӣ, омода намудани қуттиҳои пластикӣ ва банду баст иборат буда, маҳсулот дар зарфҳои аз 1 то 5 литра вориди бозори истеъмолӣ мешавад. корхона бо мақсади таъмини талаботи сокинон бо маҳсулоти ватанӣ ва дорои сифати баланд таъсис ёфта. дар он аз рапс, офтобпараст, сиёҳдона ва чигид равған истеҳсол мешавад. ба таъкиди мутахассисони соҳа ба кор оғоз намудани корхона метавонад ҳамчунин ба коҳиши воридоти хӯроки парранда аз хориҷи кишвар мусоидат намояд.
зеро кунҷораи истеҳсолшуда ки дар таркибаш беш аз 6% равған дорад ба фабрикаҳои паррандапарварӣ бо нархи нисбатан арзон пешниҳод карда мешавад. Технологияи рафинатсияи истеҳсоли равғани растанӣ аз якчанд равандҳо иборат аст. Гидратсия, нейтрализатсия, рангбарорӣ, дезодоратсия, зимистонкунӣ. ин равандҳо равғанро тоза, бебӯй, тамқ ва муҳлити нигоҳдории онро зиёд месозад. равғани рафинатсияшуда барои путупаз ва хӯрдани ҳамарӯза мувофиқ аст. дар корхонаи мо тамоми марҳилаҳои рафинатсия таҳти назорати сахт қарор доранд то истеъмолкунанда хатарро истифода барад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин барои афзун намудани ҳаҷми маҳсулот, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо равғани растанӣ тавсияҳои муфид доданд. бо таъсиси чунин корхонаҳо имконияти қонеъ намудани талаботи аҳолӣ бо ин навъи маҳсулот бештар шуда, соҳибкорон метавонанд бо истифода аз имтиёзҳои ҳукумати кишвар истеҳсолоти ватаниро тақвият бахшанд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат бо маҳсулоти корхона шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки равғани ин корхона дорои сифати баланд буда аз лиҳози экологӣ тоза ва безарар мебошад. من همچون ساکنی ناحیه بولیون غفورов با حیث متخصص در کارخانه استحصال روغن رستنی زحل فعالیت میکنم. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و اقدام صاحبکاری وطنی جهت ساختن کارخانه صنعتی در ناحیه بولیون غفورov زمینه میگذارد که ما ساکنان محلی به جای کاری دائمی و معاش خوب تامین بگردیم. تشکر به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جهتی دستگیری تمامی قشر جامعه در جمهوری تاجیکستان. سرور دولت اقدام سازنده صاحبکار وطنی را شایسته تحسین خوانده تاکید داشتند که بنیاد چنین انشاءات به سطح نیکوحالی مردم مساعدت می‌نماید. حالا در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت اساساً کارخانه‌های عظیم کارکرد پخته و محصولات شیری، گوشتی، قنادی، کنسروی میوه و سبزیجات، روغن رستنی، رنگ، مبل، رشته ابریشمی، اطلس، گوشت مرغ و غیره فعالیت دارند که مال و محصولاتشان به دولت‌های همسایه و ده‌ها کشورهای دیگر صادرات می‌شود. 29 март ҳамчунин президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи истеҳсоли ашёи рӯзгори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ситора саноатро мавриди истифода қарор доданд. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 15 000 дона ашёи рӯзгор буда ин маҳсулот ивазкунандаи воридот мебошад. муфассал гузориши ҳамкорони мо. 29 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи истеҳсоли ашёи рӯзгори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ситора саноатро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи мазкур барои ноил шудан ба ҳадафи чорумии стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар бо истифода аз имтиёзу имкониятҳои муҳайё намудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Суҳроб Ғафуров бо харҷи наздик ба 2 миллион сомонӣ бунёд ёфтааст. тавре иттилоъ доданд, техникаву таҷҳизоти истеҳсолӣ сохти ширкатҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ мебошад. برای یک زن در یک کارخانه عظیم صنعتی کار کردن خیلی مشکل است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان با ما امکان فراهم آمد که زنان شهر و ناحیه‌های دوردست مملکت به کار فرا گرفته می‌شویم. تشکر به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و صاحبکاری وطنی که برای ما چنین شرایط فراهم آوردند. дар корхона 25 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин шуда, дар он 7 намуд ашёи рӯзгор аз ҷумла таҷҳизоти гармӣ ва шамолдиҳӣ истеҳсол мегардад. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 15 000 дона ашёи рӯзгор буда маҳсулоташ ивазкунандаи воридот мебошад. иттилоъ дода шуд ки соли 2024 ҳамин анвои маҳсулот ба ҳаҷми 7.5 миллион доллари Иёлотои Муттаҳидаи Америка ба Тоҷикистон аз хориҷи кишвар ворид шудааст. акнун имкон фароҳам омад ки истеҳсоли ин ва дигар навъҳои ашёи рӯзгор дар дохили кишвар ба роҳ монда шавад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хосатан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагонии мардум ва саҳм гузоштан дар самти ҳадафи чоруми миллии саноаткунӣ бо суръат 2022-2026 дар шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тасмим гирифтем ки як корхонаи истеҳсоли таҷҳизоти гармидиҳӣ ва шамолдиҳии ситора саноатро
با نظرداشت طلبات جهانی معاصر ساخته به استفاده دهیم. برای من همچون صاحبکار وطنی باعث افتخار است که قدوم پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به کارخانه ما گذاشته شد. زیرا برکت ازلی راهبری توانایی ملت برای ادامه بخشیدن کارخانه صنعتی که یگانه برای استحصال تجهیزات گرمدهی و شمالدهی در تاجیکستان است خصوصیت نیک دارد. ما کوشش میکنیم که در آینده این تجهیزات داخلی زیر عنوان الستر در برابر تامین بازار داخلی همچنین به دولت‌های همسایه نیز صادرات نماییم. در کارخانه برای فعالیت کارمندان شرایط لازمه فراهم آورده شده است. سرور دولت محترم امام علی رحمان با فعالیت صاحبکار وطنی برای سهمگذاری در تطبیق هدف چهارم استراتژی صنعتی کنانی با سرعت کشور و استحصال محصولات عوض کننده واردات بهای بلند داده. وابسته به زیاد نمودن اقتدار استحصالی به راه ماندن صادرات آن در آینده و زیاد نمودن معاش کارمندان توصیه‌های سودبخش دادند. من ساکنی دهه خسیورزی ناحیه باباجان غفوروف خرسند از آن هستم که با دستگیری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در نزد خانه ما یک کارخانه استحصالی با نام ستاره صناعت ساخته به استفاده دادند. تشکر به پیشوای ملت که نسبت ما شهروندان جمهوری تاجیکستان خاصتا ساکنان ناحیه باباجان غفوروف غمخواری می‌نمایم. با تأسیس چنین کارخانه‌های صنعتی امکانیت مالیوی ساکنان شهرک باباجان غفوروف بهتر و خوبتر می‌گردد. ما که زنان خانشین هستیم با به دست آوردن امکانیت آمده در این کارخانه ستاره صناعت کار و فعالیت می‌کنیم و به این وسیله سطح زندگی خود را بهتر می‌گردانیم. تشکر به پیشوای تاجیکان جهان محترم امام علی رحمان که برای ما چنین امکانیت‌ها را فراهم می‌آورند. اطلاع داده شد که در ناحیه باباجان غفوروف در زمینه دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان از بخش خصوصی با استفاده از امکانات و اقتدارهای فراخ موجوده همساله کارخانه و کارگاه‌های نو استحصالی مورد استفاده قرار می‌گیرند که در آنها شهروندان زیاد با کار دائمی و معاش خوب تامین می‌گردند. پیشنهاد امتیاز و سبکی‌ها به بخش خصوصی باعث دلگرمی صاحبکاران در سمت بنیاد کارخانه‌های استحصالی گردیده. همچنین سبب تقویت اقتدار استحصالی کشور و غنی گردیدن بازار داخلی با محصولات صنعتی می شود. بیننده های عزیز، ما شما رو با شرح این و دیگر خبرگزاری شد در نشرهای بگاهی روزی برنامه‌های اطلاعاتی اخبار شام امروز آشنا می سازیم. سلامت باشید.